Салом мардуми тоҷик муҳоҷиро, мардуми озодихоҳ. Мехостам яду сухан бигӯм дар бораи ҳамин лӯлиёи тоҷикистон ҷугӣ мегӯ, шумо сигам мегӯ. Дар бораи мақсад ки ҳамиё барои чӣ хаб мегарданд дар ҳамин тоҷикистон, дар тамоми шаҳру ноҳияҳо, дар қишлоқҳо. Мақсад ки ҳамин шумо аҳамиятие кай ҳамиё пайдо шидан, ҳамин гаштгузори ҳамиё кай пайдо шид, ҳамин гаштани ҳамиё дар ҳамин қишлоқҳо, дар ҳамин ноҳияҳо, дар тамоми минтақаи Тоҷикистон. Сайргашти ҳамиё ҳамин вақти ки Эмомалӣ Раҳмон ба қудрат омад, ай ҳамон вақт шумо аҳамиятие ки ҳамин талбидани ҳамин гаштани ҳамиё дар Тоҷикистон сар шид. Эмомалӣ Раҳмон худаш лӯлиёе ки мегарданд дар Тоҷикистон, дар қишлоқҳо, дар шаҳру ноҳияҳо, ё армияи ё кормандои Эмомалӣ Раҳмонанд. Барои чӣ ҳозир мефаҳмонам шуморо, мардуми тоҷик. ё давлат сохтаниянд дар Тоҷикистон, ё тиёранд уже барои давлат сохтан. Унаш мо аҳамияте ки як 3 ҳафта пеш тоҷи тоҷикҳоро бурд дод Эмомалӣ Раҳмон, хоҷаошунда. Мақсад ки аки фурӯхтани замини Тоҷикистону бесавод кардани мардуми тоҷик, ёш ҳамаш ҳаст. Ҳамин хеле ҳолатҳо шида ҳамон вақте ба қудрат омаданаш ай соли 92-ум. Замина фурӯхт, мардума бесавод кард, мардума муҳоҷир кард, мардума дарбадар кард. Ана гаштани ҷугиҳо дар Тоҷикистон барои чӣ иқа бисёр мегарданд? Шумо ҳамин аҳамиятие ки ҳамиёро шумо метие наметие, ҳамун 1 сомай, 2 сомай, 5 сомай, мардуми тоҷик ҳамун капека шумо ба ҳамиёра метие наметие, ҳамиё бо меоянд. Шумо як аҳамиятия анализ кунед, барои чӣ ҳамиё иқа мегарданд, ҳозир шуморо мефаҳмонам. Ё муҳтоҷи ӯ 1 соми шумо нестанд, 5 соми шумо ҳам нестанд. ҳамин шумо аҳамияте ки сиган кор наменад, ҳеҷ вақт ба азоб сума намеёвад. мақсад ки ин кору бор ё дигар чизай, ё разведчикои Эмомалӣ Раҳмонанд, Эмомалӣ Хуталонӣ, ё ҳамаш ҳамин хуталониёанд, ё ҳамин мегарданд қишлоқонда, ҳар як хонанда медуранд. Мақсад бо мегӯм сум метие наметие, ёро шумо медроянд, бо меоянд, бо мегарданд. Мақсад ки барои чӣ ҳамин корро менам, барои чӣ мегарданд дар ҳамин Тоҷикистон, кай саршид гаштани ҳамиё. Гаштани ё як мақсад доранд. Шумо аҳамияте ки дар ҳар як хона медроянд, ҳамиё кай меоянд. Шумо сум метие наметие, ҳамиёра бо меоянд. Мақсад ки омадани ё як мақсад доранд. ҳамун гуфта гузаштем пештар, ё бояд давлат бисозанд, ё омодаанд уже барои давлат сохтан, ё медроянд. Мақсад дар хонаи мардум вазъияти мардума мебинанд, шароити мардума мебинанд, зиндагии мардума мебинанд, настрени мардума мебинанд, ё анализ менанд. Мақсад бо як хеле мардуми тоҷик содатари бо мегзарониш ӯ болои кадай караводай бо мешинони дуруни хунат медурӣ, бо як чойиш мени, мақсад як зиёфатш мекунӣ. Як хел одам бо ин хел содатари мақсади нопокиёро нофаҳмида бо ёро шумо меҳмон менед. Мақсад ки зиёфат туда суда. ин ягон ҷои аҷоиботӣ надорад. ҳар як хонаи мардумам дамавой мегӯянд, чӣ мегӯянд, ҷин мегӯянд. ё лӯлиё то аҳамияте ки ҷодугаринда зӯранд. ӯ алоқада мебироянд ба ҷодугарӣ менанд. ӯ чиё хонатонда дамавое памавое алоқа менанд. Мақсад ҳамин настрени ҳамин мардума мефаҳманд. баъд ҳамин чӣ доред дилтонда, чӣ гап хабаре хонатонда. Мақсад туда суда.
ё ҷодугарӣ дар устоанда ҳамаи хабардор мешаванд. мақсади гаштани ё ҳамин фаҳмидани зиндагии мардум, айназар гузарондани ҳолати мардум, зиндагии мардум, настрени мардум, кори лулиё ҷамъ кардани данни информаторҳои давлатиян ё ҳукуматиян ё мардуми тоҷик 1 сум 2 суми ки шумо ёра метие 100 километр 200 километра мегарданд, шумо аҳамияти ҳар як хунара медироянд, вазъиятҳоро мебинанд, настрени мардума мебинанд, шарту шароити мардума мебинанд. мақсади аҳволи мардум хабар ҷамъ менаманд. туда ҳукуматда мебаранд мерасонанд. Эмомалӣ Раҳмон хуталонида, Эмомалӣ лулида. мақсад ки бояд давлат бисозанд имсола ё соли дигай кори инҳо фақат ҳамин қишлоқда гаштан, информатсия ҷамъ кардан, вазъияти мардума дидан, чорагӣ дида истодан. ё агар 92 сол мегӯм ку гаштани ҳамиё зиёд чӣ, инҳо уже чиёран барои давлат сохтан. Мардуми тоҷик эҳтиёт кунед, калатуна кор фармед, аҳамияти кай меянд, чуғотӣ меянд, ҳар рӯз намеянд, мақсади 1 ҳафта пас, 1 моҳ пас бо меянд. ҳамин сум метие наметие гуфтам гузаштам ку пештар бо меянд, медироянд, вазъиятотуна ё мебинанд, ё информаторҳои Эмомалӣ Раҳмон. мақсад ҳар ҳафта ва ҳар моҳ вазъиятотуна ангаҳ менанд. мақсад давлата бояд бисозанд дар Тоҷикистон ин хуталониё. Мардуми тоҷик эҳтиёт кунед. иҷаусу мақсад ки калара кор фармен, ҳамин лулиёра хунаҳотунда раҳ натиен. ҳама ҳайрон мешед ку мақсад ҳамин вазъиятотуна, ҳолатуна, зиндагитуна хабардор мешаванд дигар мардум. ин ҳамин лулиё ҳам мақсад ҳамаи тарафтун, ҳамин зиндагитун, аҳволтун ҳукумата хабар менанд. ё информаторан ҷодугарӣ менанд. мақсад мардума ҳамаи сирра асрортуна мебаранд, ҳукуматда метиҳанд хунаҳотунда хубшун раҳ натиҳ ҳамин одамора. битунед пешу кунед мардуми озодихоҳ. ин лулиё хунаҳотунда медоранд, беғайрату менанд. мақсад ҷодугариту менанд. худтон аҳамияти бо анализ кунед, эҳтиёт кунед. ё ки ё ҳукуматиян, мақсад ӯ капеки шумо ёда дар кор нест, ёда информатсия данни дар кора барои ҳукумат. информатсия бораи зиндагии мардуми тоҷик, аҳволи мардуми тоҷик, настрени мардуми тоҷик, шарту шароити мардуми тоҷик. барои ҳамин раҳ натиҳед инҳора хубуш дар хунаҳоту. мақсад ки пешу кунед ҳамон қишлоқотун, ҳам қишлоқотуна гаштанишон намонед, вазъиятон тенҷ мешава, гап хабартунам дигар намерава ҳукуматда, корубортунам дигар давлат хабардор намешава. мардуми тоҷик, мардуми озодихоҳ, мардуми партизан, мардуме ки зиндагии хуб мехоҳӣ, мардуме ки ҳамин ғуломӣ ва ҳамин дарбадарӣ, ҳамин шармандагӣ, безоршидагӣ мубориза баред. мардуми озодихоҳ, мардуми партизан бар зидди Эмомалӣ Раҳмон, бар зидди лулиёш, чораи лулиёра бинед. мардум намонед дигар бигарданд дар қишлоқҳо, дар шаҳру ноҳияҳо. баъд мефаҳмед ки вазъиятотон беҳ мешава. зинда бошед мардуми тоҷик.